бинандагони азиз соат бо вақти прага да ҳаст ва дар чанд дақиқаи дигар ман барои шумо хабарҳои тозаро мерасонам ва сипос мегӯям ки моро тамошо мекунед ва хабарҳои рӯзро аз мо мешунавед ва ман чун ҳамеша шуморо се соат пас дар барномаи хабари бозам мунтазир хоҳам буд ки фарогири мавзӯҳои рӯз аст наздики дуҳазор муҳоҷирӣ дар марзи қазоқистон дар мондаи узбекистон шабиниюлиа убур дарёфтарданддарнораақомтазоқитонбарасона хабардданба уфтаақомотдар марзи азоқистонбо збстон наздики сазр муоҷир аз ҳисоби шарвандони тоикистону ӯзбекистон ҷамъ шуда буд ин муҳоҷирон ба далели паҳншавии вируси корона ва баста будани марзҳо натавонистанд бидуни монеа ба манзилихуд бирасандтха марзҳояшро баста аст ба далели надоштани ҷой барои ба карантин гирифтани афроди аз хориҷ баргашта ба муҳоҷирон иҷозаи убури марзро намедиҳад мақомоти қазоқистон гуфтанд шҳ июл дар марзи ин кишвар бо ӯзбекистон наздики с400 муҳоҷир ҷамъ шуда буд шаби 9 июл наздики дуҳазр муҳоҷир аз марз гузашта вориди хоки узбекистон шуданд ба ҷуз ин п муҳоҷири дигар иҷозаи убур дарёфт карданд сафорати узбекистон дар қазоқистон ваъда кардааст ки ба ҳамаи дармондагон иҷозаи убур хоҳад дод дар ҳамин ҳол сафорати тоҷикистон дар қазоқистон хабар додааст ки наздики панҷ шаҳрванди тоҷикистон дар марзи қазоқистон бо ӯзбекистон боқӣ мемонад ки бо умеди баргаштан ба тоҷикистон тавассути нақлиёт омада буданд ва чан шавад дар он ҷо монданд ду фаъоли ҳаракати дар тоҷикистон мамнӯи гурҳи бчро дирӯз баъди озодшудан аз боздоштгоҳ дубора дастгир карданд дар ин бора сомонаи овд инф аз қавли вакили дифоъи яке аз онҳо хабар медиҳад кристина тимакова гуфтааст раҳматҷони маҳмад ва шобиддин бадалов рӯзи нҳ июл дар шаҳри маскав било фосила баъди раҳоиашон аз ҳабси понздаҳ рӯза дар назди дарвозаи боздоштгоҳ дубора боздошт шуданд ва ба шӯъбаи пулиси китай горад интиқолёфтанд тафсилоти дигар дар даст нест шавамки ин ду узви гурӯҳи бч рӯзи бчу июн дар майдони сург дар маркази шаҳри маскав ҳангоми пикети эътирозӣ бар зидди ширкати президенти тоҷикистон эмомаали раҳмон дар паради 75солагии ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ дастгир шуданд додгоҳи твирской дар пойтахти русия рӯзи 5 июн раҳматҷони маҳмад ва шобиддин бадаловро бо гуноҳи муқобилат ба пулис ба 15 рӯзи ҳабси маъмурӣ маҳкум кард ҳамчунин онҳоро барои вайрон намудани тартиби баргузории пикет ба пардохти 15а0 рубли ҷарима мува зав на истака даё рои сетабақаи назди беморхонаи маъруф ба қаряи боло имрӯз ифтитоҳ шуд субҳи даҳи июл эмомаалии раҳмон бо ҳамроҳи писараш рустами эмомалӣ ва ҳамзамон шаҳрдори душанбе рои сетабақаро ба истифода дод дафтари матбуотии президент мегӯяд амалишавии тари мазкур ба ҳаракати бемамонияти нақлиёти транзитӣ ҷамъиятӣ ва боркашонӣ мусоидат мекунад мақомот мегӯянд ин рои сетабақа бо маблағи бонки аврупоӣ таҷдид ва рушд бунёд шудааст ааониазиз баъд аз се соати дигар шумо метавонед муфассал дар ин бора бо кӯмаки ҳамкорони мо гузоришро тамошо кунед ки сокинон дар бораи кушодашавии инро чӣ мегӯянд ки то кадом андоза он кори ронандагон ва сокинонро осун мекунад ва хабарҳои дигарро барои шумо мегӯям вазорати корҳои дохилии тоҷикистон аз боздошти сокини нӯҳияи рудакӣ хабар медиҳад ки бо истифода аз маълули фарзандаш маблағ ҷамъ мекардааст ба қавли вазорат чанд рӯзи пеш дамворе дар шабакаҳои иҷтимоиро ёфт ки дар он дида мешавад як мард ҷавони савори аробачаи маъюбиро барои талбандагӣ назди роҳ мегузорад маблағҳои ҷамъовардаи ҷавон ба киссаи мард меравад мақомоти интизомӣ муайян кардааст хуршед ҳабибуллоеви чилнӯсола бо истифода аз дармондаги фарзандаш бо ин восита пул кор мекунад барои чунин амалаш ин сокини ноҳияи рӯдакиро ҷарима бастанд помпео котиби давлатимао аз тасмими куштори фармондеи калони низомии эрони қосими сулаймонӣ дар ироқ дар моҳи январи имсол бо истифода аз дронҳо ҳимоят кард дар ҳоле ки як мутахассиси созмони милали муттаҳид ин амалро ғайриқонунӣ номидааст помпео дар изорати рӯзи н июлаш хулосаҳои агнес каламард гузоришгари вижаи созмони милали муттаҳид оид ба қатлҳои ғайридодгоҳӣ ва худсаронаро ғайривоқеӣ номид ӯ гуфтки амалҳои амрико дар робита боҳамла басоси меёрҳои байналмилалии ҳуқуқи шаффоф буд ва ба номаи ирсолшуда ба номи шӯрои амнияти созмони милали муттаҳид ишора кард ки дар он дар бораи ҳаққи амрико ба дифоъ аз худ таъкид мешавад каламард хулосаҳои худро ба шӯрои ҳуқуқи башари созмони милали муттаҳид дар женева таслим кард дар он гуфта мешавад ки ҳамла ба сулаймонӣ бо дрон рӯзи сею январ дар наздикҳои фурудгоҳи бағдод куштори худсарона буд ва бар асоси қонунҳои байналмилалии ҳуқуқи башар амрико дар ин кор масъулият дорад ӯ гуфт ки амрико ҳеҷ далели хосе дар заминаи ин ки сулаймонӣ нақшаи ҳамлаи билофосила ба амрикоро дошт пешкаш накард вале помпео гуфт ки куштори сулаймонӣ дар ҷавоб ба як силсила ҳамлаҳо буд ки моҳҳои аз он пеш дар ироқ анҷом гирифт вазорати корҳои дохилии тоҷикистон ба дархости зери ҳимояи давлатӣ гирифтани абдулло ғурбатӣ рӯзноманигори ҷавони тоҷик посухи рад додааст вакили дифоъ қаблан аз вазорати корҳои дохилӣ хоста буд абдулло ғурбатӣ ки ду дафъа латукуб шудааст таҳти ҳимояти давлатӣ гирифта шавад масъулини эътилофи зидди шиканҷа ки аз ҳуқуқҳои абдулло ғурбатӣ ҳимоя мекунанд гуфтанд қонунгузории тоҷикистон муқаррар кардааст дар ҳолати мавҷуд будани хатар ба ҳаёт ва саломатии иштирокчиёни мурофиаҳои судӣ онҳо ба ҳимояи давлатӣ гирифта мешаванд вакили мудофе абдураҳмон шарипов бъди як ҳафтаи ҳамлаи аввал ба мақомоти вазорати корҳои дохилӣ гуфта буд чанд нафари ношинос телефони абдулло ғурбатиро таҳдид карданд ва бояд онҳо шиносоӣ шуда пайвандашон бо ҳодисаи ахир маълум карда шавад абдулло ғурбатӣ хабарнигори ҷавони азия плюс моҳи май ду маротиба мавриди ҳамлаи афроди ношинос қарор гирифт бори аввал рӯзи ёздаҳу май дар назди манзилаш дар шаҳри душанбе ва бори дуввум рӯзи бну май замоне ки ғурбатӣ мехост аз вазъи сокинони селзадаи хуросон гузориш диҳад омилони латукуби аввал то ҳол ошкор нагаштанд дар пайи ҳамлаи дубора ба ғурбатӣ дар ноҳияи хуросон ва нигаронии ҳомиёни ҳуқуқ рӯзноманигорон ва дипломатҳои ғарбӣ мақомот си сокини хуросонро ҷазо доданд додгоҳи ноҳияи хуросон онҳоро 580 сомонӣ ҷарима баст вдар тоҷикистон аз яку август ярмаркаи фурӯши либосҳои мактабӣ бароҳ монда мешавад вазорати маориф ва илми тоҷикистон мегуянд ин ярмаркаҳо дар тамоми кишвар боз шуда тибқи дастури вазорат лавозимати мактаби истеҳсоли ватаниро барои мактабачо пешниҳод хоҳанд кард таҳияи либосҳои ягонаи мактабӣ бар асоси тавсияи вазорати маориф ва илми тоҷикистон аз ҷониби ширкатҳои дохилӣ сурат мегирад бояд гуфт аз соли дуҳз7 дар мактабҳои тоҷикистон либоси ягонаи мактабӣ ҷорӣ шудааст дар аввал волидон ҳаққи интихоби либос барои фарзандонро доштанд ва онро асосан аз бозорҳо ифадвале солҳои охир аз волидон талаб шудааст ки либосҳоро аз ширкатҳои ватанӣ бигиранд ҳомиёни ҳуқуқ борҳо инро як нав поймоли ҳуқуқи сокинон донистанд ва бинандагони азиз дар ин ҷо ман бо шумо худофизӣ мекунам барои се соати дигар ва баъдан шуморо дар барномаи хабарӣ мунтазирам бо гузоришҳои тоза то он дам худро эҳтиёткунд